وطن چیست؟ بزرگان گفتند وطن جانی که در جان من و توست، وطن نانی که در خوان من و توست، وطن آینه آب زلال است، وطن پاکی وجدان من و توست. салом ҳамсолон ва тамошобинони гиромиқадри барномаи ту барои ман азизӣ. мавзӯи имрӯзаи мо ба ватани азизамон тоҷикистон бахшида шудааст. ватан маконест ки инсон онҷо ба дунё меояд ва ба воя мерасад. ватани ҳақиқӣ он маконест ки инсон худро як қисми ҳамин халқ эҳсос мекунад. ватан маконест ки мо онҷо худро хушбахт ва озод ҳис мекунем. тоҷикистон ватани маҳбуби мост. ватани мо сарзамини зебост. тоҷикистон кӯҳҳо, дарёҳо, водиҳо, кишзорҳою тогзорҳо ва шаҳру ноҳияҳои хеле зиёд дорад. ватани маҳбуби мо тоҷикистон кишвари бой мебошад. пойтахти он душанбе зеботарин шаҳри осиёи миёна аст. кӯчаҳои душанбе шаҳри мо тозаю озоданд ва дар гулгаштҳои он дарахтону гулҳои гуногуну зебо мерӯянд. дар маркази он баландтарин ва бузургтарин парчам дар ҷаҳон парафшон аст. калонтарин китобхонаи осиёи миёна дар душанбе бунёд ёфтааст. нишони калону зебо гувоҳи бузургию азамати кишвари мост. ҳар нафар таърихи ватани худро бояд бидонад ва барои рушду пешрафти он талош варзад. тоҷикон таърихи қадима доранд. мо бояд қонунҳои давлатро иҷро намоем ва масъулиятҳои муайянро бар дӯш бигирем. калонсолон дӯст доштани ватан ва аз он ифтихор карданро ба мо наврасон бояд биомӯзонанд. кишвари мо аз 54 шаҳру ноҳияҳо ташкил ёфтааст. дар ҳар минтақаи он халқи меҳнатдӯсту меҳмоннавоз ва меҳрубоне зиндагӣ мекунад ки дар таом, либос, урфу одат ва шева вижагиҳои худро дорад. тоҷикистон кишвари сермиллат аст. дар ватани мо беш аз 80 халқияту миллатҳо аз ҷумла тоҷикон, узбекҳо, тоторҳо, туркменҳо, қирғизҳо, русҳо умр ба сар мебаранд ва ин барои аҳлона зиндагӣ кардан, якдигарро эҳтиром намудан ва баҳри рушду равнақи он заҳмат кашидан ба онҳо халал намерасонад. сокинони кишвари мо дар муносибат бо ҳамдигар хеле меҳрубонанд. ҳангоми таҷлили ҷашнҳо ва дар замони ғаму андӯҳ ҳамаи наздикону дӯстон ва ҳамсоягон барои дасти мадар расонидан ва дар мусибату шодии якдигар шарик гардидан ҷамъ меоянд. ман хушбахтам ки маҳз дар ҳамин кишвар чашм ба олами ҳастӣ кушодам. мо кишвари худ тоҷикистони азизамонро дӯст медорем ва орзуи онро дорем ки осмони болои сайрмо ҳамеша поку беғубор ва кабутари сулҳ дар парвоз бошад. дар ин ҷо мо бо шумо ҳамватанони азиз худоҳофизӣ мекунем. ба канали мо бипайвандед ва шарҳу эъзои худро нависед. аз дастгирии шумо шоду мамнун хоҳем буд. хайр.